рӯза аз хусусиятҳои ин умат намебошад савол оё рамазон яке аз хусусиятҳои ин уммат аст ва ё дар умматҳои пешин низ вуҷуд дошт ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор аллоҳ субҳанау ватаъола дар қуръон мефармояд э касоне ки имон овардед рӯза бар шумо фарз шуд чунон ки бар касоне ки пеш аз шумо буданд фарз шуда буд то парҳезгор шаведад ин ояти карима далолат мекунад ки рӯза ибодати қадимиест که بر امتانی که پیش از ما بدن فرض شده بود چنانی که بر ما فرض شده است ولی با آنها دستور شده بود که در ماه رمضان روزه بگیرند و یا در وقت دیگر در این باره یگان نص را از پیامبر صلی الله علیه و سلام نمیدونم پایان سخن مجموعه فتاوا